дар ин давра аз ҷониби Кумитаи давлатӣ ва мақомоти он дар маҳал 7330 ҳолати вайронкунии қонунгузории замин ошкор гардида, барои бартараф намудани ҳолатҳои ошкор гардида 6588 дастур дода шуд. Нисбати 6634 ҳолат парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 3 992 371 сомонӣ қарорҳои ҷаримабандӣ қабул карда шуд, ки аз ин 2 936 487 сомонӣ 74% ба суратҳисоби махсуси Кумитаҳои идораи замин ворид гардид. Барои додани баҳои ҳуқуқӣ 656 мавод ба прокуратура ва 378 адад мавод барои ба таври маҷбурӣ ситонидани маблағи ҷаримаҳо ба хадамоти иҷро ирсол карда шуда, 5188 ҳолати вайронкунии қонунгузории замин ё 70% дар маҳал бартараф карда шудааст. Дар ин давра инчунин ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, доир ба назорати истифодабарии заминҳо ва пешгирию бартараф намудани қонунвайронкуниҳо идома ёфта, тибқи дархости прокуратураи генералӣ 30 маротиба, агенти назоратии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 8 маротиба ва вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон 2 адад маротиба риояи қонунгузории замин мавриди санҷиш қарор дода шуданд. Дар ин давра аз тарафи нозирони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 316 ҳолат, вилоятҳои Хатлон 2903 ҳолат, Суғд 2778 ҳолат, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 1241 ҳолати қонунвайронкунии замин ошкор карда шудааст. Дар натиҷаи амалӣ гардидани чораҳои зарурӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 249 ҳолат 78%, вилоятҳои Хатлон 2520 ҳолат 87%, Суғд 1686 ҳолат 50%, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 732 60% ҳолатҳои вайронкунии қонунгузории замин бартараф карда шуданд. ҳамзамон барои татбиқи нақшаҳои чорабиниҳои амалисозии стратегияи давлатӣ муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои марҳилаи якум солҳои 2021-2025 дар Кумитаи давлатӣ нақшаи кори дохилиидоравӣ тасдиқ гардида мавриди иҷро қарор дорад. Дар давраи ҳисоботӣ дар умум 27 адад лоиҳаҳои қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардида, айни замон 19 адад парвандаҳои заминсозӣ ва лоиҳаҳои қарор, 18 адад аз солҳои қаблӣ ва 1 адад аз соли 2024 дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд.